деҳаи шӯрхоки ҷамоати деҳоти қаратоғ дар самти шимоли шаҳри турсунзода мавқеъ дошта, аз шаҳри турсунзода 35 километр дур дар кӯҳсор ҷойгир аст. мардуми меҳнатдӯсти ин деҳкада аз як гиребон сар бароварда ба асфалтпӯш кардани роҳи деҳа камари ҳимат бастанд. рӯзи гузашта хурду калон пиру барнои деҳа ба ҳашари дастаҷамона баромаданд. раиси маҳаллаи деҳаи шӯрхоки ҷамоати деҳоти қаратоғ мирзобой бозоров дар бораи чунин корҳои ободонӣ таъссуроташро баён кард. албатта ташаббускори ин корҳо бештар равин роҳсозони ноҳияи турсунзода бо сардори Шарипов Темуроҷон ва баъдан бояд дар инҷо ман қайд кунам ки ташаббуси сарвари ҷамоати деҳот раиси ҷамоат Аҳтам Юсупов бениҳоят зиёд аст. онҳо дар сари кор ҳастанд ва ҳамавақт моро дастгир мекунанд. баъдан чизи дигарро илова намоям ки деҳаи мо дорои 150 нафар аҳолӣ аст, ҳамин хоҷагӣ аст. албатта аҳолиш 1500 аст, лекин дар инҷо 150 хоҷагӣ ҳами ҳаминҳо ҳиссагузор ҳастанд. агар дастгирию мадати инҳо набошад аз дасти ман ба фикрам ҳеҷ кор намеояд. ман ба ҳамин халқи худ, ба ҳамин ҷавонони худ, ба ҳамин аҳли деҳаи худ бисёр миннатдорӣ мекунам. баъдан чизи дигарро қайд кунам ки он мардуме ки аз деҳа берун зиндагӣ мекунанд дар маркази ноҳия, дар маркази хоҷагӣ ва дар шаҳри Душанбе, мана ба монанди ҳоҷибиби Сангиной Бобоева яке аз шахсиятҳое ҳастанд ки дар кадом агарчанде сину солашон рафтагӣ бошадам доимо бо мо дар тамос ҳастанд, кӯшиш мекунанд ки баҳри ҳамин ободии деҳаи мо ҳиссагузор бошанд, бевосита ҳиссаи арзандии худшона мегузаранд. яна ман аз он миннатдор ҳастам ки имрӯз бо дастгирию кӯмаки аҳли деҳаам ман ҳамин хел амалӣ гаштааст. он корҳое ки ман дар нақша гирифтам амалӣ гаштааст. мо дар соли 2017 ҳамин роҳи деҳа дар масофаи 2 километр ба нақша гирифтем ки асфалтпӯш мекунем, вале имрӯз хай боварӣ дорам то ҳоли агар ин бо рӯзҳои агар боронӣ нашаваду ҳавои мусоид биёяд, ман бо боварии том гуфта метавонам, бо дили пур, чунки халқ маро дастгирӣ ки кард, ман дар назди халқам масъулият ҳис мекунам. ман ягон хел бетарафӣ ҳис намекунам. ин бетарафӣ худ бешарифӣ аст. шахсе ки нисбати ободии деҳа, нисбати ватан, нисбати кишвар гап мезанад, ҳарф мезанад, манам ҳамин дар таваҷҷӯҳ меафтам, кӯшиш мекунам ки баробари ҳаминҳо деҳаи худро дар қатори ҳамин мамлакати ободу зебои худ бинам. сокинони деҳаи шӯрхок бо дастгирии раиси шаҳри турсунзода муҳтарам Сиҷоуддин Саломзода ва ҷамоати деҳот бори нахуст роҳи деҳаашонро ки таъмирталаб буд 1 километр асфалтпӯш карданд ки дар оянда равои мардум то маркази шаҳр осон мегардад. мана ин сол боз ҳамин ҷавонот дар бахшида ба соли ҷавонон саҳм гирифтанд ки 1.5 километр раҳи деҳаи шӯрхока бояд ки мунфарш кунанд. мана имрӯз ба ҳамин рӯз расидан ба муроду мақсадшон. мана дида сояд ки чӣ қадар ҷавонон ба ҳашари умми халқӣ баромада раҳа мунфарш карсоданд. даҳҳо сол буд ки орзу мекарданд ки ҳамин роҳ мунфарш шавад. мана имрӯз худо ба шукр мунфарш сода истодааст, ҳама хурсанд ҳастанд. мана раҳи деҳа мунфарш содааст. роҳи деҳаи шӯрхок то деҳаи қаратоғ 12 километрро ташкил медиҳад. мардуми заҳматкарини ин гӯшаи хоки ватан иқдом гирифтанд дар муддати 3 сол роҳи деҳаашонро ба пуррагӣ асфалтпӯш намоянд. мардум кор карда истоданд. ин як пешравӣ барои диёр аст, баҳри ободии Тоҷикистон, ободии диёр, ободии мардуми деҳа ба ҷавонон орзу доштанд то имрӯз ки раҳашон асфалт шавад. ин сол соли ҷавонон аст. ҷавонон як ташаббуси нек пеш гирифтанд, роҳро асфалт карданд. дар инҷо бештар ҷавонон кор карданд. ин нишонаи аз дастгирии ҷаноби олӣ ки соли ҷавонон эълон карданд. имрӯз ҷавонони мо баҳри ободии худашон, баҳри ободии Тоҷикистон саҳми худшонро гузошта истоданд. мардуми деҳаи шӯрхок бо шукргузорӣ аз сиёсати роҳбарияти олии кишвар баҳри ободии ватани хеш саҳми арзанда мегузоранду фарзандони худро барои ватандӯстиву меҳанпарастӣ тарбият менамоянд.
ногуфта намонад ки 2 сол пеш мардуми деҳаи шӯрхок аз ҳисоби даромади хеш 12 километр роҳи деҳаашонро ки хокӣ буд хунфарш карданд ва имрӯз бо азми қавӣ ва иродаи мустаҳкам роҳи деҳаи худро бо маблағҳои худашон таъмир менамоянд. собирҷон саидов, зафар асанов, шаҳри турсунзода, ҷаҳоннамо.